5 амалҳое ки талх ҳастанд вале бояд қабулашон кунӣ. Якум, нороҳатиятро пинҳон кун, чун касе аҳамияте намедиҳад. Дуюм, ҳеҷ вақт ба касе вобаста нашав. агар ёдат бошад, ҳатто дар торикӣ соя туро тарк мекунад. Сеюм, аз ҳад зиёд бахшанда, меҳрабон ва кӯмакрасон набош. шахсони носипос аз ин амалҳоят истифода мебаранд. чорум, аз саре агар аз вафодорӣ надидӣ, ба он ишқ аҳамияте надеҳ. панҷум, агар хоҳӣ ки муваффақ шавӣ, бисёртар вақтатро бо одамҳои муваффақ ва одамҳои хуб бигзарон.